салом бинандагони хабартиҷӣ, ман умедворам шумо тансиҳату саломат ҳастед ва дар куҷое набошед худо ёратон бошад. сарояндаи шӯҳратёри Тоҷикистон Нигина Амонқулова дар саҳифааш дар Инстаграм акси ҷадид нашр карда дар зери он шаҳри насиҳатомез навиштааст. ӯ ба ҳамвандонаш маслиҳат додааст, ки ҳар дақиқаи умри худро ғанимат донанд ва ҳар як лаҳзаро ба фоидаи худ гузаронанд. интизор нашавед кай донишгоҳро хатм мекунеду кай фарзанддор мешавед. бас аст интизории кор, арӯсӣ ва ҷудошавӣ, бознишастагии шом ва рӯзи ҷумъа, хариди хонаи нав ё мошини ҷадид, гузаштаи фаслҳои сол, тобистон, тирамоҳ, зимистон ва баҳорро интизор нашавед. дақиқаҳои хушбахтӣ бебаҳоянд, навиштааст сароянда. дар идомаи Нигина Амонқулова таъкид кардааст, ки инсон набояд танҳо ба хотири ба даст овардани маблағ кор кунад ва ҳамвандонашро аз ин иштибоҳи бузургтарин дар зиндагӣ огоҳ кардааст. на танҳо ба хотири дарёфти пул кор кунед, на ба хотири ҷудошавӣ дӯст доред, рақс кунед ва ба ҳеҷ кас аҳамият надиҳед. аз ҳама иштибоҳи бузурге ки шумо мекунед, ин тамоми умр аз паси мақсад рафтан ва гузашти замонро сарфи назар кардан аст, навиштааст Нигина. ва афзудааст, барои анҷоми кори боарзиш набояд дар соҳил истиҳод, балки дохили об шуд ва ба қадри тавоноӣ шино кард. дӯстони азиз, хеле Нигина Амонқулова гапҳои хуб задааст, хеле гапҳои хуб задааст. шумо бидонед, ки ин ҳар як гапи Нигина Амонқулова маънои чуқур дорад ва шумо ёд гиред аз зиндагӣ, чӣ хел зиндагӣ кардан, ба чӣ тавр одам. Бале, мо наомадаем ба инҷо фақат пул ба даст биёрем ва мо як ҳаёти умр кор мекунем, дар ин ҷо дар он ҷо 10 сол дар ин ҷо мемонӣ, 5 сол дар он ҷо мемонӣ, мебинӣ ҳаётат буд шудааст, вале ҳеҷ чизро дар ин ҳаёт намебинӣ. дӯстони азиз, барои ҳамон шумо бояд фикр кунед ва ин гапҳои Нигинаро ду се бора гӯш кунед ва шояд ба шумо ин маъқул шавад. насиҳати Нигина Амонқулова. бисёри одамои мо дар зиндагӣ ҳамин хел кор мекунанд, ки ҳатто намефаҳманд ҳаёташон чӣ хел гузашта истодааст. ва шумо албатта дар комментария нависед, ки зиндагии худашро иваз кард. ҳатман нависед.